بعد از این که آزمایی تدریبی نصرالدین سیدامیر برهان بیژن Kabut Yakov. Татани рақами 2 варзишгари Кунҷистон Фатиминзода Юсуф бо усули иловат додани даст ғолиби муҳориба дониста шуд ва як қарсак барои ҳарду варзишгарон. ба татами рақами 2 даъват карда мешавад дар вазни 50 кг Юсуфҷони Очилди, Эволюшн Кунҷистур, шлеми сурх ва Раупов Шаҳбоз, толори варзиши Боимуродов Кунҷи Кабуд, шлеми Кабуд. Мараман ҳар ду нафар. Юсуфҷони Очилди, Кунҷи сурх, шлеми сурх ва Раупов Шаҳбоз, Кунҷи Кабуд, шлеми Кабуд. Тайёрӣ мебинад. Тайёрӣ мебинад. Дар вазни 50 кг татами рақами 2 Бахтиёрзода Талабшо, толори варзиши Леон Кунҷи сурх, шлеми сурх ва Сулаймонбеков Ханҷар, толори варзиши Нора, шаҳри Нора Кунҷи Кабуд, шлеми Кабуд. Бахтиёрзода Талабшо, толори варзиши Леон Кунҷи сурх, шлеми сурх ва Сулаймонбеков Ханҷар аз шаҳри Нора Кунҷи Кабуд, шлеми Кабуд. ҳар ду нафаро либосотона пӯшед, тайёриятона бинед. Огоҳӣ варзишгар аз Кунҷи Кабуд. Юсуфҷони Очилдӣ ҳаст? Барои задан. Юсуфҷон. Раупов Шаҳбоз ҳаст? ҳаст. Як хол сурх, як хол Кабуд, як хол Кабуд. Тайёрӣ бинанд. Асомиддини Саидамир Исмоилов Тим, Бурҳонов Беҷан Динамит. Як хол сурх. Як хол Кабуд. Як хол сурх. Як хол Кабуд. Як хол сурх. Сисониева.
Духов Кабут. Яков Кабут. Дахсониава. Стоп! Ин озмои ба ҳисоби 9-4 ғолибият ба варзишгар аз кунҷи Кабут Шарипов Сунатулло Боймуродов тим шаҳри Душанбе дода мешавад.